ба қайдгузории муҳоҷирон, яъне регистратсия кардани муҳоҷирон низ бо тариқи электронӣ мешавад. муҳоҷирон метавонанд худро худсарона, ҳатман дар видео лайк гузоштанатон фаромӯш накунед. баъзе одамоида ҳастанд ки аз ҳамин рекламаҳо ягон чизи манфиатовар ба хушона мегиранд. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, бо диққат гӯш кунед. касе ки мехоҳад границаи Қазоқистон сафар кунад, барои аз нав кардани документҳои худаш номерошон мебарояд занг зада аз номи мо муроҷиат кунед, бо ягон чи скидкатон мекунанд. дар Федератсияи Русия муҳоҷирон ба таври электронӣ имтиҳон гирифта мешавад. шурӯъ карда аз 1 январи соли 2026 дар Русия аз муҳоҷирони меҳнатӣ танҳо тариқи электронӣ, яъне ки компютерӣ имтиҳон гирифта мешавад ва инчунин дар назар мебошад ки регистратсия ба қайдгузории муҳоҷирон низ бо тариқи электронӣ мешавад. муҳоҷирон метавонанд худро худсарона ба қайд гузоранд. маркази федералии имтиҳонотии тестӣ системаи нави имтиҳонотии экзамро коркард намудааст, ки тавассути он рафти имтиҳонот ба қайдгирӣ ва иҷро кардани супоришҳо, ҳисоб кардани натиҷаи ҷавобҳо ва сабт додани шаҳодатнома автоматӣ кунонида мешавад. тибқи маълумоти Федератсияи Русия, натиҷаи имтиҳон ҳамагӣ 10 сония пас муайян гашта, сертификатро худи ҳамон рӯз гирифтан мумкин мебошад. яъне муҳоҷирони меҳнатӣ шурӯъ карда аз 1 январи соли 2026 имтиҳонҳое ки месупоранд сертификат мегиранд, ана ҳамира электронӣ мекунанд. онлайн аз инҷа пас бигем ки ҳар кас метавона имтиҳон мусупорад ва пеш аз 1 январ бо дар моҳҳои оянда дар назар мебошад ки ба қайдгузории муҳоҷирон, яъне регистратсия кардани муҳоҷирон низ бо тариқи электронӣ мешавад ва муҳоҷирон метавонанд ки худшона худсарона ба қайд бигузоранд бе ягон посредник. ин буд информатсияи нави мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. ҳатман дар видео лайк гузоштанатон фаромӯш накунед ва бо диққат гӯш кунед ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. ширкати Шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Шифофармо дар хизмати шумо. оев нависонда. салом акаи Сорбон. мегуфтем ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозир аблава саршидагӣ ҳаст ё ин ки не. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз моҳи октябр сар мешавад ва то 27 ноябр давом мекунад. Қурбонов нависонда. инсон ин канали ту канали реклама мира нафаҳмидем ё ақл надорӣ ту. баъзе ҳамин шумо бадбахт беақлен, баъзе нафар мафкураи хуб надорен ва дуруст дарк карда наметавонем. мо ҳамин реклама карданмон як манбаи даромад монад. мақсад ҳар касе ки видео мекунад ин чиз ба ҳама маълум астай ва ҳамин каседа ки маъқул нестай бигзароненш, тамошо накунед. баъзе одамоида ҳастанд ки аз ҳамин рекламаҳо ягон чизи манфиатовар ба хушона мегиранд ё ягон коршона тезтар буд мекунанд. ҳамин бадбахтиву мақсад душманиву пасзанӣ якдигарро бас кунед. аз ҳаматон хоҳиш мекунам, ин гапҳои шумо ягон зарар намерасонад ба мо, аҳамият наметиҳед. просто вақтона гаранг накунед. Суҳроб Мамадов нависонда. Мадин рафтам ФМС принят кард. Бе граница. 3 сол документ набуд. Тра барои алфе ки дар Россия шудаге ба ҳаму принят карданд. мақсади гапи мо ин буд ки трудовой договорот агар 3 сол муҳлатш бигзара, та пайҳам 3 бор карда боши патент, дигар баъди 3 бор бояд ки граница бигзарӣ, баъд бикунӣ. ӯ барои та дахл надошт. Нурматов нависонда. Салом мурад. ай душанбе сертификат гирифта мешавад. сертификати чиро дар назар дорӣ бародар? дар онҷа пурратар бинависон. Назирова нависонда. Ассалому алайкум акаи Сорбон. барои залатая корона маълумот медодем. қарздор бошад, аз Россия баромада метавонад? илтимос ҷавоб диҳед. пешакӣ раҳмат. нафарҳое ки аз залатая корона маблағи калон набоша пултон агар, бале метавонем бароем. вале агар маблағи калон бошаву шумо ҳамро пардохт накардаеста бошен, шуморо запрет мемонанд ки аз Россия ҳатто берун баромада наметавонем. Мунис нависонда. салом акаи Сорбон. меган қонун биромадай яка писара хизмат мебаранд. ҳамин гап асос дора ё ки не? агар ба ҳамин меган зиндагӣ бикунем, ба ин рӯзо мардум бисёр гап меган. ҳар чизе ки бетасдиқа ё чиза бовар накунед. ягон тағйирот шудагӣ нест, ягон
қонун буромадагӣ нест дар ин бора. Парвина нависонда: ассалом, вазъияти граница меган 3 рӯз манъ мекунанд. Ростсай, дар бораи манъ кардани границаҳо, яъне ки вақти сафар кардан дар назар дошта бошед, ин чиз вобаста аст тақдиртон. мо ҳеҷ чиз гуфта наметавонем. Мумкин дар 1 соат бигзарем, мумкин ки 1 рӯз манъ кунанд, проверка кунанд. ин чиз вобаста аз ҳамун рейдҳое ки дар границаҳо сменаҳо шоналиш мешавад, ҳамво вобастагӣ дорад. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, мегӯянд ки нархи чиптаҳо қимат мешавад. бо ҳамин гап рост бошад ё ки не? Дар бораи қиматшавии нархи чиптаҳо ҳозир информатсия нест ва фикр мекунам ки ҳозир минималне нарх наво, мисол аз Россия ба Тоҷикистон ё ки аз Тоҷикистон ба Федератсияи Русия. тамошобинони азиз, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Савол дошта бошед дар комментария бинависонед. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.